саломатитона нигоҳ кунед. дуюм чизе ки саломатии одам бой метиҳад аз хӯрокай. баъд сеюм чӣ? Сеюм перенагрузка. слишком бисёр кори всё мекунад халқи мо. халқи мо азобаш ҳаминай, беҳад худаш ҷонаш ба ҷабр мекунад. ҷон ба ҷабр кардед, азобаша мекашед. баъд як ҷош дард ки кард, страх потери сар шудан мегирад. тарсе касалица ки ман худо накунад касал шам. Вай тарс зиёд шуда рафтан мегирад, аста ин касалиҳо хронически мешавад. ба як аз ҳад хомигарии халқи мо ҳамин ки сари вақт духтур ба намерад, сари вақт худаш ба нигаҳ намекунад, то ҳамин касал уже крайни набарад. занатон касал меша, сари вақт баред нишон тед духтур ба худатон сари вақт бурда нишон тед. пешакӣ пешгирӣ кардани касал арзонтон мефурод, осонтон мефурод, чем ба вай лечение кардан. ман ҳар сол дубор худам духтур ба мерам, худам ягон ҷо дард накардагиш ба мерам. ман ҳозир сеҳат будагӣ ба чи ба ман мерам духтура мегӯям ки анализ ги қандама бин, гемоглобина бин, манаин вая бин, уровень холестерина бин, ин чизсоа бин. духтура мегӯяд чи шума азоб додана, чи ба беспокоен. ман мегӯям мана ҳеҷ азоб надоданай, просто хабар ги. ба мегӯяд ки ҳамин сеҳат боша худо ба шукр карда гаштан гиреда. ман мегӯям не бародар, ман мехоҳам ки сеҳат истам. ҳозир сеҳатам, мо мехоҳам ки як сол пасам сеҳат бошам. ту мана нигоҳ кун.